расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни даҳум рақами рейтинг Шавқат Раҳмонов бо рекорди 16-0 ва ҳафтум рақами рейтинг Ҷефф Нил бо рекорди 15-4 рӯзи 15 январ дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворо оғоз мекунем. Чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский рақиби дар пеш истодаи худ Ислам Махачевро масхара кард. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин наворо гузошта чунин суханҳо навишт: «Йоу, Ислам Махачев, дар камарбанди ту номи ман навишта шудааст ва дар зонуи ман чеҳраи ту», навиштааст Волкановский. хотиррасон мекунем ки супер муҳориба байни Ислам Махачев ва Александр Волкановский рӯзи 12 феврал дар турнири UFC 284 баргузор мегардад. муҳориба дар вазни сабук барои камарбанди вазни сабук хоҳад шуд. Волкановский кӯшиш мекунад ки дар ду вазн чемпион шавад, а Ислам боша кӯшиш мекунад ки камарбанди худро ҳимоя карда дар рейтинги панд фур панд рақами 1 шавад. бояд гуфт ки айни замон рақами 1 панд фур панд яъне беҳтарин ҷангувар новобаста аз вазн Александр Волкановский аст ва агар ки Ислам Махачев ӯро шикаст диҳад, пас дар ин рейтинг ҷои ӯро мегирад. дастаи Ислам Махачев ният доранд ки камарбанди худро дар вазни сабук 5 ё 6 маротиба ҳимоя кунанд. оиди ин чиз Ҳабиб Нурмагомедов хабар дод. ма фикр мекунем ки Ислам бояд камарбандро ками кам 5 маротиба ҳимоя кунад, шояд ки 6 маротиба. ин чиз олиҷаноб мешавад. 6 ҳимояи камарбанд, ин 6 муҳориба ва 3 сол аст. ана ҳамон вақт Ислам метавонад ки карьераи худро ба анҷом расонад, чунки ягон кас дар қуллаи баландӣ доимо истода наметавонад. ҳамин гуна худованд одамонро офаридааст. аз аввал ӯ ба қувват аст ва баъд сус мешавад. аввал ӯ ҷавон аст ва баъд пир мешавад. ин чизро дониста Ислам бояд ки 6 ҳимояи камарбанд гузарона, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, дар ҳақиқат чӣ гуне ки дар худамон мегӯянд дар болои ҳар як зур бо дигар зур аст. барои ҳамин ягон кас доимо чемпион монда наметавонад. пайдо мешавад шахсе ки чемпионро шикаст дода ҷои ӯро мегирад. ва вазни сабуки UFC яке аз вазнҳои машҳур ва серконкурент аст ки аз ҳама зиёд дар ин вазн камарбандро 3 маротиба ҳимоя кардаанд. ва агар ки Ислам Махачев аз 3 маротиба зиёд камарбанди худро ҳимоя карда тавонад, пас ӯ дар вазни сабук дар ҳимояи камарбанд рекорди нав мегузорад. варзигари тоҷик чемпиони ташкилоти ЛФ Муин Тоҷик Ғафуров дар соли оянда нақшаҳои калон дорад ва ӯ ба мухлисони худ ваъда медиҳад ки муҳорибаҳои дурахшон нишон дода парчами Тоҷикистонро баланд мебардорад. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, иншааллоҳ дар соли нав мо муҳорибаҳои дурахшон нишон медиҳем ва парчами худро баланд мебардорем, навиштааст Ғафуров. ва дигар варзигари машҳури тоҷик Нурулло Алиев ин суханҳои муинро дастгирӣ карда дар комментария ӯ смайлики шер гузошт. ва дӯстон, дар ҳақиқат бояд гуфт ки соли оянда варзигарони тоҷикро муҳорибаҳои калон дар беҳтарин ташкилотҳои ҷаҳон интизор аст ва мо ба ҳамаи онҳо муваффақият ва танҳо ғалаба орзумандем ва бигзор ки онҳо орзуҳои неки худро амалӣ гардонда тавонанд. аммо бошад дар ҳама ҳолат онҳоро дастгирӣ мекунем. ҳатман дар канали мо обуна шавен дӯстон, фикр ақидаотонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.